11 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал барои рушди устувор солҳои 2018-2028 иштирок ва суханронӣ карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарони ҳайатҳои ҳукуматҳо ва ташкилоту созмонҳои бонуфузро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта ба кори конфронс барор орзу намуданд. 11 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 иштирок ва суханронӣ карданд. Нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарони ҳайатҳои ҳукуматҳо ва ташкилоту созмонҳои бонуфузро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта ба кори конфронс барор орзу карданд. Президенти кишвар оид ба ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон андешаронӣ карда таъкид доштанд ки мо ҳама якҷо тавонистем ки обро дар меҳвари гуфтушунидҳои глобалӣ оид ба рушд қарор дода ҷомеаи ҷаҳониро атрофи ин мавзӯи бағоят муҳим муттаҳид созем. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тадбирҳои то имрӯз дар ин самт анҷомёфтаро нокифоя дониста барои дарёфти роҳҳои нави расидан ба ҳадафҳо бо пешниҳодҳо баромад намуданд. Сарвари давлат бо истифода аз ҳузури коршиносони сатҳи баланд дар конфронс зарур шумурданд ки дар баробари иҷрои ӯҳдадориҳои дар доираи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид гирифтаи кишварҳову созмонҳои марбута барои амалу иқдомҳои наву таъсирбахш кӯшиш ба харҷ дода шавад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон истифодаи раванди оби Душанберо ба ҳайси платформа барои пайгирии натиҷаҳои конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид яке аз ӯҳдадориҳо дар доираи рӯзномаи амал дар соҳаи об номида омодагии Тоҷикистонро барои тавсеяи минбаъдаи ин раванд изҳор намуданд. Пуштибонии ташаббусҳои Тоҷикистон дар самти обу иқлим аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ тавассути 10 қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид таҷассумгари нақши фаъол ва калидии кишвари мо дар пешбурди рӯзномаи обу иқлим дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. таъкид гардид ки Тоҷикистон бо вуҷуди он ки дорои захираҳои фаровони оби тоза аз ҷумла пиряхҳо, кӯлҳо ва дарёҳост ба мушкилиҳои марбут ба об таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. аз ин лиҳоз мавзӯи захираҳои об, истифодаи оқилона ва устувори онҳо яке аз авлавиятҳои сиёсати давлати мо муайян гардидааст. пешвои миллат изҳор намуданд ки фаъолияти кишвари мо дар пешбурди масъалаи об дар рӯзномаи глобалии иқлим нуктаи дигари мавриди таваҷҷӯҳ мебошад. Сарвари давлат зикр намуданд ки мо барои ҳалли масъалаҳои об дар сатҳи милливу минтақавӣ низ тадбирҳои муассирро роҳандозӣ кардаем. аз ҷумла барои пурра гузаштан ба идоракунии ҳамгироёнаи захираҳои об дар Тоҷикистон барномаи ислоҳоти соҳаи об барои солҳои 2016-2025 амалӣ карда мешавад. таҳияи стратегияи миллии об барои давраи то соли 2040, барномаи давлатии таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов барои давраи то соли 2032, таъсиси низоми ягонаи иттилоотии соҳаи об ва барномаи кабудизоркунии табиати кишвар то соли 2040 аз иқдомҳои муҳими кишвари мо дар самти ҳалли мушкилоти об ва иқлим номида шуд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки барномаву стратегияҳои мо дар ин самт масъалаҳои вобаста ба беҳбуди маданият ва истифодаи оқилонаву сарфаккоронаи об ва ҷорӣ намудани технологияҳои нави обёриро низ дар бар мегиранд. мо талошҳои худро барои гузаштан ба иқтисоди сабз дучанд карда истодаем ва захираҳои об дар расидан ба ин ҳадаф нақши калидӣ доранд, изҳор доштанд президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. зимни суханронӣ пешвои миллат таваҷҷӯҳи иштирокдорони конфронсро ба масъалаи дигари рӯзмарра, яъне мушкилоти пиряхҳо ки яке аз сарчашмаҳои асосии оби тоза мебошанд, ҷалб намуданд. зикр гардид ки маҳз ба ҳамин хотир ташаббуси Тоҷикистон оид ба эълон кардани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дастгирии ҳамаҷониба ёфт ва тибқи қадномаи дахлдори Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид аз соли оянда сар карда 21 март ҳамасола ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо ҷашн гирифта мешавад. президенти кишвар дар робита ба ин зикр карданд ки Тоҷикистон яке аз аввалинҳо шуда ҷиҳати фаъолсозии фонди байналмилалии мақсаднок оид ба ҳифзи пиряхҳо саҳми молиявии худро гузошт.
با مقصد تقویت منبعده این مسئله مهم ما یکجا با شریکان خود تصمیم گرفتیم که لایحه قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل را اوید به اعلان 10 ساله علمهای قطبشناسی و یخشناسی پیشبری نماییم. تاکید داشتند سرور دولت. در فراورد سخنرانی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اظهار اطمینان نمودند که نتیجه های کنفرانس امروزه در حل مشکلات وابسته به آب و اقلیم سهم ارزنده خود را خواهند گذاشت. بعد سخنرانی پرمحتوای پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان یک قطار کارشناسان سطح بلند، رهبران هیئت‌های حکومت‌های کشورها و تشکیلات و سازمان‌های بین‌المللی و منطقوی از جمله عضو ریاست بوسنیا و هرزگوینا ژلکا سویانوویچ، پرزیدنت مجمع عمومی سازمان ملل متحد دنیس فرانسیس، نایب یکم پرزیدنت زیمبابوه چیونگا کنستانتینو، نایب پرزیدنت انگولا اسپرانزا دا کوشتا، نایب پرزیدنت زامبیا موتاله نالومانگو، مدیر کلی یونسکو اودری ازوله، پرزیدنت شورای اقتصادی و اجتماعی سازمان ملل متحد پاولا ناروز اویدا، سروزیر جمهوری گابون رایمون سیما، پرزیدنت بانک اسلامی رشد محمد الجسر، معاون دبیر کلی سازمان ملل متحد لی جینخوا، کاتب دولتی واتیکان کاردینال پیترو پارالین و دیرکتور گلوبالی تجربه گلوبالی آب بانک جهانی سراج کومار جها سخن گفته با تشبس‌های جهانی تاجیکستان در سمت حل مشکلات آب و اقلیم بهای بلند دادند.